бенизомию бетартибӣ дар бозори марказии вилоят Панҷшанбе ва бозорҳои ҳамшафати он кормандони мақомоти милитсияро водор мекунад ки пайваста баҳри ба низомдарорӣ дар ин мавзеъ чораҷӯӣ намоянд. гузориши навбатӣ аз корбарии милитсия дар ин самт маълумот медиҳад. оиди ба низоми муайян дар овардани кӯчаву растаҳои бозори марказии вилоят Панҷшанбе ва бозорҳои ҳамшафати он борҳо таъкид гардад ҳам, аммо то ба ҳол дар ин мавзеъ бенизомиву бетартибиҳоро мушоҳида кардан мумкин аст. банд кардани роҳрафҳо ва авҷи бемайлони савдои кӯчагӣ муаммои асосии мушоҳидашаванда аст, ки ҳусни минтақаро коста мегардонад. новбаста аз такрор ба такрор тартиб додани протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва дигар чораҷӯиҳои ҳуқуқӣ аз ҷониби кормандони милитсия вазъият ҳамоно дар ин минтақа ташвишовар аст. риоя нагаштани меъёру талаботҳои санитарӣ ва фурӯши озуқаворӣ дар ҳолати барои саломатӣ хатарнок агар як тарафи масъала бошад, аз ҷониби дигар риоя накардани қоидаҳои зидди сӯхтор гурӯҳи кориро бетараф гузоштан натавонист, зеро таҷҳизот ва ноқилҳои бетартиби қувваи барқ ҳар лаҳза имкони сар задани сӯхторро ба вуҷуд меорад. роҳрави тарафи рости бозори Панҷшанбе ки харидорро ба бозори 20-солагии Истиқлолият мебарад, дукондорон дар ин минтақаи ба бозори 20-солагии Истиқлолият тааллуқ дошта молу маҳсулоти худро аз дохили дукон қариб ба пуррагӣ ба роҳрав бароварда ба омаду рафт монеа эҷод менамоянд. Не, шумо магазин мегиред, майли худ магазин ҳамин 4 квадрат ми. Бери бе реклама мекунед. Реклама кон адрни магазинтон бисёр. Магазин чамо бери бетам. Амон магазин ҷой, набошад ҳафта дига магазин харидиён нашуда, бемол мефурӯшед. ҳамин гуна вазъияти ногувор дар дигар роҳҳои самтии ҳудуди Панҷшанбе дида мешавад. дар роҳрафҳо зери шои офтоб ва чангу хоки аз зери пойпӯши пиёдагардон ба фазо паҳншаванда, фурӯхтани тармева, маҳсулоти полезӣ, нӯшоба ва дигар ғизоҳо аз манзараҳои ғайрисанитариест, ки агар хоҳем саломатии ҷомеаро ҳифз намоем, бояд бартараф шавад. заминаи чунин бетартибиҳоро маъмурияти бозорҳо мегузоранд, зеро бо иҷозати онҳо фурӯшанда бо пардохти чекпулӣ дар роҳрав нуқтаи савдо ташкил менамояд. ҳамин чизҳо бояд бозори калхозӣ гуфта дарун ба ҷопирги тӯрими ҳамин чизҳо бояд офтоба наистад. ҳозир ҳамин хоҳед нахоҳед дорукӣ шудагӣ якта камбағал мехӯрад аз мухӯрад бахчаш отравлен дидид инфексион инда пага. ва ин чиз бояд соягинда фурӯшад. Не, ма ина чека додагӣ. Надорад намонид чек читон барои чӣ омада чек додааст? Шумо чек ки дод? маъмурияти бозор дод? бозор ки симо ва низоми шаҳрдориро муаррифӣ менамояд, ба маданияти этикӣ эстетикӣ ҳам фурӯшанда ва ҳам харидор алоқамандӣ дорад. вақти он расидааст ки ба бетарафиҳо нуқта гузорем ва одобу маданияти шаҳрдории худро нишон диҳем.